Салом алейкум, бародарои азиз. Созен тинҷаин саломатитон кор бурама хубай тинҷаи. Бародаро дар як масъала суҳбат кунам гуфтам. Хостумятса барои шумо хозиррасон кунам. Як бародармон аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон бор мебурда будай. Беҳтарин бародарай. Dastavkash besum buday. Ay kanal бародари лангари габза. Иншаллоҳ ба амри Аллоҳ tad Москваи даин мия барои шуморо мегира. Иншаллоҳ ба ҷо маконтона мебара. Салом алейкум, бародарои азиз. Созен тинҷаин саломатитон кор бурама хубай тинҷаи. Бародаро дар як масъала суҳбат кунам гуфтам. Шуморам бохабар кунем. Ҳамун бародарое ки мо ҳаме камазе ки реклама ки ҳестем бародаро. Хай шумо ҳаматон хутон мефаҳмем бародаро чӣ қадар на карантин буд, айпай исӯсӣ будан. Хай мақсад мерафтан бора мегирифтан, тай дом намеброман ки бора битан мисол. Ки хутон будем дидем ки положение карантин чӣ хел сахт буд. Хай мо хела кӯшиш кардем ҳамун бародар ба худо буд каги нестай. Барои як 4-5 бародар занг задам. Хеле ака бор хела шед истодагиай, бор хела шед истодагиай. Ва филм ки моро нафаҳмидан не ки ман он қа гуфтанем бародаро ки шумо бояд хафа нашед, нози любое ҷамъ хеле шидагиай. Мисол ҷамъ мекунанд, ҳамун бора ба ҳамун дараҷа ҷамъ мекунанд ки ҳамун мардакоам ки ягон сума мо дабмон ягон даромад мунам. Мақсад кори ӯ кори ман ҳамин малатокая. Мисол инами чия а кори ӯ мардако ҳамун корай. Мақсад ҷамъ мекунанд, мебаранд, роӣ мекунанд. Зиндагии ӯ ҳамуай. Ба ҳамун хотир бародаро гуфтанем ки ҳамат бахшиш мепурсам. Хафа нашен. Мо гап зем ҳамун бародара як 3-4 рӯз пас ҳамун бор мори шуморо ҳамаша иншаллоҳ ба амри худо мебарам, мерасонам. Аввалаш Аллоҳ худаш. Барои ҳамун қа бародаро кадоме ки моне байни ҳамин 4 рӯзда ҳамун бор мебуроя мерава. Комент ки тамошо мекунед, комент ки бор дорем бародаро занг бизанен. Марҳамат равонш кунед ки мерава, камаз мерава. Ба ҳамун хотир да бародаро бо нағз мешава, бо хеле дига иншаллоҳ ҷамъ мешава. Бо мегум бародаро шумо бояд бифаҳмен. Ӯ бародарам бифаҳмен, марани бифаҳмен, ҳамаша. Хай мисол хела рӯзам гузашта. Бояд бифаҳмен боротон ҳама 100%, ҳама тинҷай, ягон гап нест. Ма хеле бародарои надонам ки мақсад ягон мошенник бошанд, ягон чӣ бошанд. Иншаллоҳ бачаҳои нағзанд. Ҳама 100% бо ма дар ҳамун як-ду видеомда ҳаме борора монда будем ки на бародаро боротон ҳаминҷа дай. Нам хеле боқӣ дар амони Аллоҳ бошем бародаро. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Комент ки мебинен ҳамин видеора бародаро падилисташ кунен, илтимос кор даям. Баъд аксарият мепурсӣ ки куҷо дай яка видео накестай. Бародаро мешава ҳамаш иншаллоҳ. Хай коро камтар вазминай вазъиятҳои Тоҷикистону ҷамъ камтар вазминай дуо кунен. Карочи ҳамаш хуб мешава, ҳамаш тенҷ мешава. Барои ҳамон қа бародаро мо аз шумо ягон тут хафа нестем. Кадоме чӣ гапи гуфтем, кадоме гапи пастоваланд заден. ҳамаш гапҳои чотка мода қабулай. Худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Комент ки бор дори бародаро занг бизанен ҳамин бародара биёя боротона бараки ҳам харӯза мебура мерава. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон боша. барои азиз хостумятса барои шумо хозиррасон кунам. Як бародармон аз шаҳри Москва ба Тоҷикистон бор мебурда будай. Беҳтарин бародарай. Dastavkash besum buday. Ay kanal бародари лангари габза. Иншаллоҳ ба амри Аллоҳ tad Москваи даин мия барои шуморо мегира. Иншаллоҳ ба ҷо маконтона мебара.